ассалому алайкум бародарои ҷон, созен хубен? Саломатитон хубай? бачаҳои чай ҷон, якдонаги лайка меҷақем ва фикрҳоятонро дар комментария менависем. имрӯз 17 апрел соат 3:25 ба вақти Тоҷикистон ва 1:25 ба вақти Москва. бачаҳои чай ҷон, курси имрӯзаи мо ҳамаи банкҳо Тоҷикистон 1000 рубл. бародарои ҷон, бонки миллии Тоҷикистон 1000 рубл 154 сомон, бонки Эсхата 1000 рубл 153 сомон, аввалин бонки молиявии худ 1000 рубл 144 сомон, алифбонк 1000 рубл 153 сомон, спитаминбонк 1000 рубл 126 сомон, ҳумо 1000 рубл 149 сомон, равҳидбонк 1000 рубл 153 сомон. бонки байналмилалии Тоҷикистон нишону дар ин нест. бародаро, се бонки дигар курса нишону дар ин нестанд ва чӣ гуфтанем. бачаҳои чай ҷон, вақте ки шумо лайка меҷақед, мо зуд видео метунем оиди курс, яъне ки шумо метавонед тез бохабар шед оиди курс. бачаҳои чай ҷон, ҳамин як дона лайк о қадар қинай ҷиқида мешавад. амра биҷиқед, тамом. просто видеои мо паҳн мешава, ҳама мебинанд. раҳмат барои дастгиритон, касое ки маро мефаҳманд ва дастгирӣ метунанд.